Ассалому алейкум, тамошобинони азизи муҳтарам, бародарони азиз, подписчикони азиз, хуб сиҳат саломат ҳастед? Бародарони азизи, ман касе ки ҳамин видеоро тамошо мекунад, ба хотири ҳамин шапкаи убуёвонитон як лайкира бигзорен. Бобота дар военни Москва қабул кардагиян, ҳаматона акнун депортатсия мекунад. Депортация не, ҳаматона документ мекунад, ҳаматона пуштибонитона мегира. Хулоса, так что ҳамин аз ёздишкаи ман барои шумо як пушту қанат ҳай, бародарони азиз. Ва бародарони азиз, ҳамин капитантон чи мега барои шумо срочно каналҳои фурӯширо ман барои шумо пешниҳод мекунам. Шумоён метавонед аз сомонаи YouTube доллар, евро, сомонӣ кор кунед. Бародарони азизи ман, ин фурсат аз даст натен. Каналҳое ҳастад аз 200 подписчик то 80,000 дона подписчик. Монетизация дуро ҳастай, бемонетизация ҳастай. Отдельно AdSense ҳам мефурӯшем. Хоҳ Россия боша, хоҳ Тоҷикистон, ҳама чизаш тайёрай. Яъне AdSense-о пин код, налог, карта, ҳама чизаш тайёрай. Фақат картаи шуморо мезанем. Налог пур мекунем, пин код мегирем. Тайёр AdSense дорем. Шагиду касе ошибка боша, ҳаллш мекунем. Инам тари AdSense оқати. Ҳамаи ин ба инами хотири инамира дидесем ба хотири ҳамияй бародаро. Ин унвона ҳамин саҳари ба ма таклиф кардан, ма қабулш кардам. Так что бо якчанд коригарам дар корай метонен ва ихтона бигзорен, аризаи ихтона бигзорен. Ман нигаҳ мекунам вакансиятона, торе ки биёя қабултон мекунам дар кор. Боқӣ тансияту хуб рафтор бошен. Дар амони Аллоҳ бимонед. Лайкора зер кунед.